Тира ҳамагӣ бо номи маъруфи Кал мешиносанд. Оина моҳ дорӣ ку, чӣ ба тара кал мегӯянд? Намегирад. Нахоҳ ҳамин гапҳое, ки ман гап занам, ҳамин ягон гапи нохуб бошад. Ягон тиш неправильно нест. Ҳамин, пожалуйста, будро видео ку, видеора я намуде бикӯ, ки як аз бинад, бига: «Падарта раҳмат». Ранги ман накӯ. Вай намереза, чӣ хела? Не. Дига. Ин мемри дар қавр мебарам, мемонад ку, имӯи сара чизои қавр мероя. Ма як чиз ба фикр мекунем, мегӯем: гиф дурӯға, гиф дурӯғ мешид, агар ғолиб соҳиби хона мешид. Баъд саволе, ки дорем дар бораи ассотсиатсияи блогерон, мақсади ассотсиатсияи Мана барои блогерон. худам Хали душман гуфти, зиқ шудам. Ма ба худо мерам, ака. Не, нигаҳ ки давом. Ман мерам хона. Зан бояд дар тори сараш як калон дошта бошад. Ай Тоҷикистонам, дар шаҳри Ваҳдат зиндагӣ мекунем. Бирен уна хонаи мо, пеш падар модарам бинен, дар чӣ ҳолатҳо зиндагӣ мекунанд. Ин ҳаи мара мотиватсия метавад. Барои худат медонӣ, чӣ намераса. Барои идомаи барномаро дидан як лаҳза таваҷҷӯҳ мекунем ба сарпарастони барнома, ширкати «Зиёрат Шоп» бо ҳиҷома ва доруҳои гиёҳӣ ва инчунин табобати гайморит дар шаҳри Москва. Тамоми доруҳои гиёҳӣ бо нархҳои дастрас. Шумо метавонед худи ҳозир фармоиш диҳед. Таҳвил ба тамоми шаҳрҳои Русия ва инчунин ба Тоҷикистон, ватани азизамон, ба шаҳри Душанбе. Яке аз намояндаҳои ширкати «Зиёратшоп», бародар Абдуллоҳ. Бале. Шояд мара Худованд айрӯи ҳамо фарзанд ата. Мешавад, хонаи муқаддас ҳастӣ, дуо мекунем, ки Худованд фарзандони Не. солеҳро Умедҷон, насибат дили кунад. як не, нигаҳ ки, домаҷон, дили як каса меранҷонӣ, фардо рӯзи қиёмат ҷавоб метиҳӣ. Бале, ма, Маъруфҷон, як тавсияи бародарона доданиям. Бигзор мардуми Ютуб ҳамагӣ бидонанд: наворҳое, ки мекунен, ҳамин наворҳотона мисли фарзандотон бидонен, ҳамин наворҳои худро фарзанди худ бидонен. Баъдан бубинед, ки чӣ гуна наворҳо мебурояд, аз сидқи дил мебурояд, мардум да таъсирбахш, манфиатовар ба ҷомеа, ба миллат, ба ватани худ. Ма ҳеҷ каса гӯш намекунам. Вақте ки ман дар бораи ватанам гап мезанам, я ҳар кас мара ҳарчӣ мега, чӣ суханҳое мега, лекин онҳо намедонад, ки дӯст доштани ватан худаш имондориай. Вақте ки Паёмбар, дуруд бар ӯ ва олаш, Маккара тарк кард, ашк ай чашмош ҷорӣ шуд. Гуфт: «Эй Макка, — гуфт, — аз ту дил кандан барои ман бисёр душворай. Афсӯс, ки мара мардумат пеш кардеста айҷа». Дар ҳар куҷое ки бошанд, ватан дигарай, ватан модарай, беватанӣ бемодариай. Ина худат медонӣ, дар муҳоҷиратӣ кор кардӣ, дар инҷа омадӣ, ранг бесоҳибем. Бесоҳибем, Аллоҳ шоҳиде. Дар ин муҳоҷират ҳамин именно ҳозир ҳамин дар ҳамин Россия ку як сақ қадр дорам, муҳоҷиро надорам. Ӯ вақтҳои пеш ини хе меомадан, мегуфтанд: «Уважаемый, ваши документы», ҳоли патент дорӣ, надорӣ, прописка дорӣ, надорӣ, мешикананд. Анака нигоҳ кун. Шикастагиам. Анака нигоҳ кун, мақсади асосии ма барои тавсия ма ба бародарону ба блогерон дар чи аст, ки як шахсият сабаб мешавад, ки чӣ қадар одама зарар расонад. Падар Мо бояд раҳмат. дар ана ҳамин мулки ғарибӣ, дар як макони падишкаи муқаддас ҳамдигаримон бошем. Бояд дар паҳлӯи ҳамдигар, такя ба ҳамдигар дошта бошем, ҳамдигарро дастгирӣ кунем, ҳамдигарро фирефта накунем, ҳамдигарро ақидаша вайрон накунем, ҳисси ватандӯстишонро зиёд кунем, ки хотири чӣ? Хотири фарзандакош, хотири модараш, хотири ватани азиз, ки рава озод зиндагӣ кунад. Мо ватани хуб дорем, қасам ба Парвардигор, ором аст, обод аст. Ай ҳамин сабаб мо ҳар ҷое ки форамона, улави дунё форамона, Мерем. мерем, мебием, Мерем, мебием. зиндагӣ мекунем. Дар Тоҷикистон шав мегардӣ, рӯз мегардӣ, дар ки ҷо мегардӣ, чӣ кор мекунӣ, намекунӣ, Як кас ҳеҷ кас кордор корро нест. надорад. Ё бихӣ бикард, кордор наша, даячи ҳеҷ кас корро намегирад. Нахоҳ ҳамин гапҳое, ки ман гап занам, ҳамин ягон гапи Ҳамаш нохуб правильно. бошад. Ягон тиш неправильно нест. Ҳамин нигаҳ кида, баъзе вақт бисёре ҳамин муҳоҷиро мегӯянд, ки шанс наметаҳанд блогерӣ кунӣ, сукунӣ. Охи, бародари азиз, ин интернет аймо несте, ки мо шуморо манъ кунем, ягон кас шуморо манъ кунад. Пожалуйста, будро видео ку, видеора я намуде бикӯ, ки як кас бинад, бига: «Падарта раҳмат». Ранги ман накӯ. Ман ина гуфтесам, ки мисол, ранги ман нак, ранги ман гап наза. Не то что я маим митари, ҳазорта, ҳазорта ихтариё гиф сар додӣ, честно бизгарон, бародар. Ҳамин бисёриёт ба фикр мекунем, мегӯем: гиф дурӯға, гиф дурӯғ мешид, агар ғолиб соҳиби хона мешид. Ман медонам, одама реал наметавад, мисол, як тай, ду таиш наметавад. Омеҷон, хиёл мекунанд, ки ҳама Ҳамаш ҳамон хел мошенника. аст. Ё ки ина бародарое, ки мисол бигирем, конкурс мезгонанд. Ҳамин конкурс, мисол, ҳам ҳамвохишонам медонанд, ӯрам медонам, ман медонам, ки мисол ҳамин ҳаром ая. Ҳар кара дар дилаш Худо медӯзад, худаш ба бас мекунад. Но нигаҳ ки ҳаст конкурс кине, ки мисол то хонаву мошин пошин ҳамаро мета. Лично ман дидагим и медонам. Ҳаст беақлеш, ки пули ғинам ғариборо мегира. Мисол, чёрный списка мекунад, ҳамин корҳо чӣ дар Бале, кор мо меҷон? Тарафдорӣ ай конкурс намекунем ҳеҷ вақт, чунки ин чиз як кори нохуб аст дар ҷомеа, чунки ҳазор нафар дар он ҷа интизори ҳамон вай аст, ҳазорҳо нафар интизори як чиз аст, лекин як кас бур мекунад, дигарон ноумед мешаванд. Дар ҳамин байн ҳамин чиз нохуб аст, мо тавсия наметиҳем мардума ба хай Не, ин ман чизо ман дигар бо чиз мегӯм, аст. ки Бале. ман тавсия ягон чиза барои ки ман бисёр бародарон, акои калон, қадрдон конкурс мезгарнам, но ман медонам, ки ҳамо честный анд. Не, бале, дар честный будани баъзеш ман вай надорам, барое ки хай на ассотсиатсия блогерро ман фикр мекунам, ягон таш ягон фанду корӣ надоранд, чунки онҳо ҳамаш, бигем, қонунан кор мекунанд ва ҳар як коре ки мекунанд, назорат аста, ягон мушкил нест дар ин корошон. Агар Хулоса, ман бирам, мара дар ассотсиатсия мегирем? Маъруфҷон, мақсади ассотсиатсия блогерро чия? Акай, Хизмат. мумкин чи бигӯм, акай Бахат бисёр занг мезад, ҳамсӯҳбат мешидем, пас яъне насиҳат мекард, насиҳатҳои хуб мекард, ягон бор гапи нито нагуфта, вечно насиҳат мекард. Иногда ма сарам вайрон мешид, ягон голосаи безеб мекардам бо ваусу, мисоли, хали как бародарона мефаҳмон, ки мисол, Маъруфҷон, вай ҳам медонад зиндагӣ, барое ки ман ҳар боре қати вай гав мезадам, дар сари сархонам, дар пеши оилаам, мисол, гав мезадам, медонист, ки ман дар сархони ҳамин обычный, гуфти гапот, ғарибӣ. Ман бо мегӯм, ҷо ман пули як кемрира кор кунам, барам дар Тоҷикистон, ман як мошин бигирам, ку ман Аллоҳ шоҳида, дигар ёди ғарибӣ намекунам, ман сахт монда шудам Беҳтарин. дар ҳамин чиз. Ватан дигарай, ҳака ҷое ки ватанай. Меша, ман Албатта, 3 сол забон дар ватан будам, хали медонӣ, ман бой будам, бигем, не, мардам, ман як пиздец зиндагӣ ҳаҷ тенҷак доштам. бале бале Соат 3 шав мероӣ бигар, 4 шав мероӣ бигар, кошки ҳами афғонон дар мои Наваҳдата худ медонӣ, Бале. чӣ хе мегаштанд, кошки мо дар Россия ними амура мегаштем, хатаби ними ним шамура. Барои қадри ватан дар расидан дар кор, қадри озодӣ расидан дар кор, замоне ба қадре мерасем, ки ӯро даст метиҳем. Худо ҳеҷ вақт бигем, ки ноорумия ватани мо набинад, ҳамеша серию пуррию ободкориро бибинад ватанамон. Ва саволе ки дорем дар бораи ассотсиатсияи блогерон, мақсади ассотсиатсияи блогерон дар яке хизмат бар ҷомеа, бар миллат, ба ватан, чунки мо як чизе кунем, ки манфиатмон ба ҷомеа бирасад. Дар ин ҳолат ассотсиатсия моро дар паҳлумон ҳастай, дар ҳама ҳолатҳо дастгиримон мекунад. Ман фикр намекунам, ки як инсоният ҳар як чиза зависит ай худи инсоният мекунад. Камбудӣ кардӣ, қонунан ҷавоб гуфтан дар кор. Ту аҳамият медиҳӣ, ки аксарияти занҳо бад мебинанд. Ман аз зери чандта комментариёта хондам, бисёр занҳо туро, мақсад, танқид мекунанд. Сабаб дар чи ай? Медонам, ҷон, озӣ мегӯм, но баъзе ҳолатҳое меша, ина дар Узбакистон будам, модарам меша, айочама калонай мара тамошо мекарда, представь, салом алейк кардем, Маъруфҷон, ман мухлистим, бо дами ҳаҷ нависон дайнам як кас, ки Мухлиси шӯхиёт. Маъруфҷон, ман мухлис. Ман мехоҳам ҳамин занҳо да, ман ҳама занҳоро лезить накардам, охи, Умедҷон, ҳамоеш ки, охи, ураби чӣ намуд рақсай. Ҳамоное ки фарҳанги тоҷика пас мезананд. Пас э бача, охи, Ҳофизам як кам тарак байдиш маъне дошт, як кам тарак обрӯ дошт, охи, яка, охи, ҳоли раби амрӯз шуш сараш надодай, медава Ҳофиза. Охи, апаҷонои азиз, мо ҳам хонаклет шидагем, ҳамин рӯз ҷудо шудем, сабр ки дар насиби дами буда, бо як кас дигара Худо бахт мета, бо зиндагӣ иншоалло шоҳона мешавад. Аллоҳ шоҳида, апаҷоно, ин интернет барои именно шумо занҳо обрӯ наметатон. Боварам кунед, хушбахтие ки дар зиндагитон дорем, дар интернет намебинед. Намебинед. Бигем, ки зиндагии хушбахтие ки дар интернет нишон медиҳад, и пушти парда. И пушти парда, ав зиндагие ки шавҳара ки дар мега, ду пакет майчайдара мегира, меояд, дар барак шавқот мекунӣ, мешинӣ, мети. Апаҷонои азиз, мара барои худтон Хали душман гуфти, зиқ шудам, ман ба Худо меравам, ака. Не, нигаҳ ки давом. Меравам хона. Занак агар 1000 миллион подписчик дошта боша, миллион оти бой, акаи бой, мошини хонаву дар дошта боша, вақте ки шавҳар надора ё ки шавҳар дора, зиндагии хуб надора, хушбахтӣ надора, ҳамаи ӯ дар назари вай ҳеҷ яй. Зан бояд дар тори сараш як калон дошта боша, ки як маҳракаам рафт. Ҳамин нигаҳ ки давомеҷон, агар мисол ман хоҳар ки дошта бошам, хоҳари ман бева боша, ҳазор намуд сатр банда руша пӯшона, ки любой маҳрака бирава, номиш бевай, по-любому мегам, фалони қатинка мекунам, фалони қатин барои мара ба ма Зери шубҳаи мардум. Барои мара бахшон, душман набинам, ман барои духтар зорум, чӣ хел ман мисол я пора ҳар гап Ман мекунам. Реально қоил шудам, ки Чӣ хел барои духтар дар ҳамҷо ашки чашмот рехт. Не ки ми бародари мо ваъда дод, ки ман наворҳое мекунам, ки ҷомеада, миллата, ватанда хизмат кунад. Нигаҳ ки, бачаҳо, мисол, оли может быть, бисёриаш бинависанд, ки ту ду бор шид ҳаҷ мери, гуфта будӣ, ман бахшиш, бо дигар видео намекунам, ин та намекунам. Бародари азиз, ман на қасам хӯрдам, ман ваъда метавам. Ҳамин мегӯям ку, як сага ҳаф-ҳаф кардӣ, мегазата ата. Мисол, ҳамун қайё мара бисёр бародаро бинависонанд, ки ҳоҷиҷон, дар ҷои муқаддаси ту уҷа рафти, ки як сим дусим кор кунӣ, хона дидӣ, кӯшиш кай, забонта тоза кун, як видеои тарбиявӣ, ки мо айҷа тура бинем, мисол, ҳаловат барем. Ин ҳаи мара мотиватсия мета. Охи медурои личкаи ма, Умеҷон, будуро, миллион миллион видео мебинӣ, роид мекунанд, роид мекунанд. Ман мебинам, девона мешавам, баъд мехезам, намедонам, чӣ гуфтесам, чӣ гап задисам. Барои худат медонӣ, чӣ намераса? Ту камбудӣ надорӣ, туда як роҳбалад намераса, тамом. Я одаме ки Я одаме, ки тура бага, ки инеҷа ки, ине нака. Инера бика, фақат дурӯғ нага, фақат мара истифода набара, ака. Ба мара фиреб сахт накунад. истифода бурдаган. Акаҷон, Аллоҳ шоҳидам, бо мегумеҷон, дар ҷои ман дигар кас мешид, медони, оли мумкин x6 қатӣ ё x7 қатӣ мегашт. Охи ман ҳолатҳоеро дидагим, ки як блогере, ки ҳеҷ кай меоранд, пули калон метаҳанд, мара ҳамо одам бурдагиай, ҳар воре корум фармондагиай, капек додагиай. Ман ҳо, ман ризоюм, но вақте договори мо, мисол, худ мегӣ, кор соз шавад, дар оянда бо ма дабартам. Неужели ман қайти 3-у 4 моҳу 5 моҳ кор мекунам, аку кори ту соз нашавад? Неужели аку ту айрӯи ма, тем более ки ҳами ғарибо 100%-ш, бародарҷон, тамошо мекунанд, уважение доранд. Ина, иншоалло, намрем, зинда бошем, Москва биё, Садовод, Фудсити, Люблино мерем, ҷое ки тоҷикай, ҳамин тоҷикое, ки стройка дар ароба дар мебинӣ, кайфият Худованд мебарӣ. кулли муҳоҷирое, ки дурай ватан ҳастанд, дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастанд ё ки дар дигар муҳоҷиратӣ, мо дуо мекунем, ки Худованд ҳамеша сиҳатманду сарбаланд бошед, Алло дар касбу кортон баракат ато кунад, соқу саломат ба ватани азизмон, ба назди зану фарзанду падару модаратон баргардед. Мо дар ин макони муқаддас ҳамеша дар ҳаққи шумо дуо мекунем. Бародари азиз, гуфтанӣ ҳастем, ки ҷои муқаддас қарор дорем. Аввало дар ҳаққи ҳама дуо мекунам, но мара бахтон душман набинем. Мара, мисол, ман медонам, мефаҳмам, меҷон, баъзе ҳамин одама чӣ мекиша, бо мегум таҳмат, баъзе вақт да ҳар хӯрои хали пеш мекунанд. Ман қатъи ҳама одамо на салом алейкум, на ҳами кор да ҳастам. Ман обычный бачаи ай Тоҷикистонам, дар шаҳри Ваҳдат зиндагӣ мекунем. Бирен уна хонаи мо, пеш падар модарам бинен, дар чӣ ҳолатҳо зиндагӣ мекунанд. Савол бигирен, айма пурсенш. Мисол, мо ягон Умеҷон, Аллоҳ шоҳида, ай гудаким дар ғарибӣ пома мондагиам. Ай гудаким любой ғарибачаро медидам, мегуфтум, ки бародарҷон, аввал чӣ хел бисёр буд, пеш ҳар гурӯҳҳо буд, дар эфиро мардума дабайт мекарданд, пастави мекарданд. Но очаи ман, Умеҷон, Аллоҳ шоҳида, ай гудаким моро мега, ки ман имрӯз ин ҳами ҳози, мисол, ин ҳами ҳози хонам, акайна 20 000 роӣ кардам, мара пурсиданд, ки ту ай киҷо ёфти, пул роӣ кардӣ ҳаминуда? Пул беиҷозат, бенопурсидан, мисол, ай киҷо ёфтӣ, чӣ кор кардӣ? Ман, Аллоҳ шоҳида, акай, хали честно, мисол, ҳамашда очам постоянно мега: «Бачам, ҳар гурӯҳ да хуш накун хита, да ҳар кор хита хуш накун, сарак тахам кун, кор та кун, биё, зиндагӣ таба. Ту ватан дорӣ, зану фарзанд дорӣ, падару модар дорӣ дар иҷа. Ай рӯи як видео, ай рӯи як долбоёб ман бихезам, мисол, хума ай ватан Ҳаёта бисӯзонӣ. Има да чӣ дар кора, Умеҷон? Саломат бошӣ, як суҳбати хуб шуд. Ма Хуш умед дорам, омадед, ки иншоалло. хай, бародаро аз инҷа як чизе барои хушон мегиранд ва туро ҳам шояд ки Иншоалло. хубтар дар инҷа Фақат мара ҳамин биомӯзанд. занҳо бахшо, мара душман набинам ман. Тамом. Тори сар мекунем, духтаро. Тура ҳамагӣ бо номи маъруфи Кал мешиносанд. Оина моҳ дорӣ ку, чӣ ба тура Кал мегӯянд? Мара сари кал маъқулай, и мӯи сара очамам против, барое ки ман синфи 4-5 будам, сарма метрошиду мерафтам, очамам пас яъне мегуфтам, ки мара кал ку. Вақте ки мӯи сар часпондам, очам ай Тоҷикистон голос кард, ки бачам, гудак будӣ, орзуи калира доштӣ. Медонӣ, ранги чӣ шудӣ? Ман Ранги хорпуштаки. Медонам, ин мӯи сари ҳамин пересадка ҳамун хорпуштак мешавад, то баланд нашава, яъне ман ховуш накунӣ, и то таи сарат метовад. И то ман ҳамин ширкат қати рекламашо мекардам, сумшоно мегирифтам пас. Яъне як рӯз бобоҷон ҳамин бисёр гуфт, бисёр гуфт, ба як рӯз нашид, гуфтам: «Хай, биё, бирем, ака, бикунем». Бисёр бародароро ман дидам, ҳамин хел кардагӣ, ака, ранг ай мӯи сари хита хушрӯ шудаги. Аллоҳ шоҳида, зависа ай чӣ мекунам, ай витамини танат. Ба ин намереза, чӣ хеле дига? Не, ин ҳами мемри, дар қавр мебарам, мемонам ку, ин мӯи сара чизои қавр мероя. Ман як чизаира против ам, ки ман главный ҳами ширката гуфтагием, ки ман, мисол, баъд шону мекунам, бачаҳо, бирен бикунен, бо мегум, аз шумо анализ мегиранд, мисол, кадомед витамини соза мероя. Як чиза ман против ам, ки қариб як сол мешавад, сирхи ҳами сари ман нарафта. И дальнейший ҳами ман қариб як соли дига ждать мекунам, дальнейший ҳами агар бумона, баъд ман дига хел рафтор мекунам, барое ки Агар сирхиш сарат бимона, Набояд набошад, бародаро, хишам. Тавсия натӣ охи. Аввал Не, сирхи не, сарат рава ба. Ина ман худам қариб зиёда 40 одама бурдум, дар саршон намондаи сурхӣ. Баъд инҷа не ки Дар як моҳ рафт. Ози ту як чи аҳамият додасти, ин инҷаи сарат айҷаш Фарқ мекунад. Ира ман баландтар. ба лазер мегирам, оли иҷара ман бояд намекардам, кадам ин виноват будани хима. Ман ина зиёда 100, 200 одама бурдум, пересадка кардам, меёрум, дар як ҳафта як моҳ ин ҳами сирхи саршон мерава. Ман намедонам, ин сари мара ё айрӯи аку чӣ хел. Ин сар ба фикрам сарам нест охи. Срокаш бу чи дага. Худо нигаҳбонтон, бародарои азиз. Агар ягон саволҳое дошта бошед, метавонед дар зери комментария фикротонро бинависен. Хай, шояд агар Фақат дар гапҳои ҳаминҷа безеб бошем. нагин, бачаҳо, бо мегум. Бале. Ҳамин сухани не гуфтен, иншоалло ман дур омадам, дидум, мегум, Аллои меҳрубон, ина ин қадар бародаро мара за чи дӯст медошт, ман худам ай худам изо мекашам, дигам видеоам бемаънира намекунам. Бале, бале. Скоро Омеҷон ба ватан мера, Аллоҳ ҳаматон нигаҳбон бошад. Мо хай ҳамиҷа дем, любой вақт то бихӯрен, ҳамроҳи Саломат модаротон, бошед. падаротон, мо дар хизматем, Омеҷон. Ташаккур. Саломат бошед.